ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз Шахру Нохияхои Тоҷикистон. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо даркорай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номерои имо ба саи мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран ҳастад ки мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед ва видеонавори моро падлиса кунед. Дар имо ба сабтон марҳамат рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки дар шаҳраки Мирзо Турсунзода гуфтагӣ ҳастад. соҳибшон кӯчаи Истиқлол 4 бародор. ҳамин хел маълумот ҳастад. хонаи 276. хоб, 12 сотиқ замин дорад ки бадарон 14 хона кардагӣ тайёра ки ремонти беҳтарин обсведа ҳастад. пас яъне ошхона, баня, кухни, як калидори калон дорад. гирди хона маҳкам, дарахтони мевадиҳанда, ҳамаш 100%. хонаи навсохта ҳамаш ремонт карда дар рӯи резаҳои нав, яъне ки фақат медорем зиндагӣ обам гузаронагӣ ҳастад. ҳамаш қоидавӣ. хоб, фурӯхта мешавад бо нархи 440 000 сомонӣ. бо арзони хуб мекунем, мега муомилаи созам дорад. рақамошон ҳастад, кор мегӯяд, рақамҳои мегафон бардор кадом то мехарем. ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100%. ягон вариантҳои алишиам бошо мегӯяд квартира аз территорияи шаҳри Душанбе болоиш пулантиян мешавад. кадоми сумка то мехарем арзонтар када метиҳан. хона ҳамаш тайёр медорем, зиндагӣ мекунем. ҳуҷҷатҳои хона 100%. марҳамат, рақамошро кор мекуна, занг занед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад. барадорон, қарор дорад дар ноҳияи Фархор дар деҳаи коммунизм гуфтагӣ ҳастад. деҳаи золи зард. ҳамин хел маълумот ҳастад. ноҳияи Фархор, деҳаи коммунизм, яъне ки золи зард. барадорон, агар мо хато хонда бошем, худатон занг зада аниқ када мегирем. хоб, масоҳати заминашон 9 сотиқ замине ки 3 дар хона кардагӣ тайёр, якта калидор, баня, кухни, ошхона, дегнохона, оғӯл, яъне ки аденадор, чойлоби ангур, дарахтони мевадиҳанда, рӯи ҳавли бетон, падвалам дорад. хона беҳтарин ҷодай барадорон, опсиони позитсияни ҳастай. ин хона уҷо дар инҷа поли одамо зиндагӣ дорад. просто сум даркора мега хонара мефурӯшем. ҷои беҳтарин дай. ҳуҷҷатҳои хона 100%. хоб, фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ гуфтагӣ ҳастад. барадорон, бо муомилаи хубам дорад. 180 000 сомонӣ. кадоми конкрет намехарам мега бо ягон чи муомилаи мекунем. рақамҳои Тоҷикистон ҳастад ва рақамҳои Россия имо ватсап кор дорад, кор мекунад. марҳамат, тамос гирен. гирди хона полни худ маҳкам, ҳамаи шароитош муҳайё. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад. барадорон, инаш қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи Уртабоз гуфтагӣ ҳастад. соҳибшон хонаи навсох 6 сотиқ заминро барадорон ки 3 дар хона кардагии тайёра ки 2 дар хонаш мегӯяд ремонт дорад. як ташне, ошхона, баня, кухни даргидаш ҳастад. даврӯзаҳои қимати нав часпондагӣ ҳастад. гирди хона полни худ маҳкам бо семенблокати гирдаш полни худ маҳкам. газхона, баняшам дора барадорон азиз, ҳамаш 100% калидор, ҳамаш часпондагӣ ҳастад. хоб, фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ. инашам бо муомила мекунем, мега шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабоз, ҷои созда, мега ҷое ки ободӣ ҳастад. обсвед мега дорад. ва кадом барадороне ки ҳамин хел хона ки лозим ҳастад, марҳамат, рақамҳои Тоҷикистон, рақамҳои Россия кор мекунад. ватсапам пайваст доранд. метавонед занг занед, бо арзонам мекунам, мега ҳуҷҷатҳо ҳамаш 100%. ягон маълумот агар кам бошад, амане рақамошон ҳастад, метавонед ки бо аз худашон маълумоти пурраша занг зада гирен. шумо дар магарам хали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, мошин, мағоза, техника, чизе ки барои фурӯхтан набошад, марҳамат, сурат ва маълумотро роя кунед. мо инам хел фурӯшда мегузорем. аз шумо хоҳиш ки лайкро фаромӯш накунед, то охираш тамошо кунед. квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастад. барадорон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Шоҳмансур гуфтагӣ ҳастад. 7 километр. як хонага квартира ҳастад. барадорон, дар якум ошиёна қарор дорад ки квадратча нагуфтан ҳисоб накардиян. амина, яъне хонатон бо аниқ када мегиред, яъне ки занг зана мегӯяд ҳисоб када мефаҳмонем. қатиш мега агарочам дорад. дар
доми 4 ошуна дар якумаш қарор дорад. Ошхона, баня, кухни, термос, ремонти замонавӣ кардаги аст. хобхона ҳуҷҷатош мега 100% аст, мега дар номшон оформид карда метиҳем. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ бародарон, бо савдои муомилаи хубам дорад. ремонти замонавӣ, ҳамаш қоидави наздикӣ шуда, ҳамаи чизҳои лозимӣ аст. ноҳияи Шоҳмансур 7 километр. хоб як дуна рақам дорад, дар рақамошон WhatsApp ҳам пайваст дорад, рақамошон ҳам кор мекунад. кадомиш ки хоҳен дар WhatsApp нависед, хоҳен дар номашон занг занем, 250 000 сомона бо арзона мекунам. аз шумо хоҳиш мекунам ки лайка фаромӯш накунем монем ва навора падилса кунем. квартираи фурӯши навбатӣ аст бародарон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. инаш ҳам дар райони Фирдавсӣ гуфтагӣ аст. кӯчаи Борбад, орионтур пеши масҷиди хол Машраф амхел гуфтагӣ аст соҳибшон бародарон. духонага квартира аст ки неки сехонагаш кардагӣ астанд, дар 5 ошуна қарор дорад, 60 квадрати метр. откритый нест бародарон. обсве дорад, ошхона, баня, кухни, кондитсионер, термос, мебелам дорад, бо баъзе чиҳош фурӯхта мешавад. хай наша бухтон аниқ қадам мегирем. доми 5 ошуна дар 5 ошуна сехонага квартира бо ҳамаи шароитош муҳайё аст. сехонага кардагианд. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 350 000 сомонӣ бародарон, бо арзони муомилаи хубам дорад. 350 000 сомонӣ. ба кадоми шумо гуҷоиш ки фаҳмо ки набошад, маълумотош кам бошад, рақамошо TCL кор мекунад, маромад тамос гирем. замини фурӯши назди ҳавлигӣ аст бародарон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар деҳаи Уртабоз гуфтагӣ аст соҳибшон. срочно сум далакура мега мефурӯшем, ҷои соза мега ҳамсоя уже зиндагӣ дорад, замини ҳамвор 3 сотиқ замина бародарон ки нархаш 29 000 сомония бо арзонам мекунад. гирд ва нашда полни худ одамо зиндагӣ дорад, замини ҳамвор мегад, кадоме ки мехара бо арзонам мекунад. 29 000 сомонӣ 3 сотиқ замида. номерои билайн дорам кор мекунад бародарон, кадомето мехарин дар ҳамин рақамошо занг занем. шумо дам агарам хали заминои фурӯшӣ, хона ёки квартира, мошин, чизе ки набоша барои фурӯхтан, метавонед ки сурат ва маълумотои пурраша роя кунед. мо инам хе эълонда рекламада мегузорем. квартираи фурӯши навбатӣ аст бародарон, қарор дорад дар Гипразем, дар маҳаллаи Навбаҳор гуфтагӣ аст соҳибшон. Гипразем, шаҳри Душанбе, маҳаллаи Навбаҳор, доми 9 ошуна бародарон. духонага квартира аст дар 9 ошуна қарор дорад, 60 квадрати метр ки обсве дорад, ошхона, баня, кухни дорад. яъне ки адела мега соҳибшон, ремонти замонавӣ. кухни гарнитур дорад, спални ва стиральни машина автомат, хоб парда, қолин ҳамаш нава мега хатишон метиҳем. хобхона хай ҳамаш шароитош муҳайё аст бародарон, ҳамин бо чизи чорашам хатишам ҳисоб мекарданд. фурӯхта мешавад бо нархи 280 000 сомонӣ. бо ҳамира мегад арзон мекунам бародарон, неки нашуд лифт гуфтагӣ, неки бафки ман дора барои ки 9 ошунай ин абидадоне ки даиҷа нанависанд дар маълумотош, барои мехтон аниқ қада гирем. номерои мегафоншо ина ҳаста кор мекунад, кадомитон ки мехарен маромад тамос гирем, бо арзона мекунам. шумо агар хонахар бошед, дар комментари нависед чӣ хел хона мехарен, чӣ хел квартира, пурра карда нависед, албатта ёфтем, пешкаштон мекунем. хонаи фурӯшии заминӣ аст бародарон, хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ қарор дорад, инашам дар шаҳри Ҳисор гуфтагӣ аст, деҳаи Шарора бародарон. 5 сотиқ замина маҳсулоташ ки 14 хона кардагӣ тайёр, ки якта калидор, баня, навес, ошхона, туалет аделни ҳаста. 14 хона мегад ҳаста, ремонти миёна кардагӣ аст бародарон, чойлуби ангур ва дарахтонам дорад. хоб 5 сотиқ замин фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ мега, бо арзон мекунем. ҷои ҳезумхона, дегдонхона, ҳамин хел чизо мегад кардагӣ ҳаста тайёр. кадоми мехарад мегад биёд аз пеш бина, бо 200 000 сомонӣ арзонам мекунам бародарон. хайхтон бинед ҳамин суръатҳои хона хай камтарак будае. шаҳри Ҳисор, яъне ки деҳа яки намедон шаҳра ки Шарора мега соҳибшон, ҷои исод аст, одамо зиндагӣ доранд, 100% инҷа полни зайнитай. маромад занг занед, бисёр гап намезанем, лайк бепула гузорен, аз шумо илтимос навора падилса кунем. квартираи фурӯши навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, инам пойтахт дар Зарафшон аст ки якхонага квартира, не ки духонагаш кардагиам бародарон.
дар нуҳум ошина қарор дорад 50 квадрати метр. Обсве дорад ошхона бания кухни бо баъзе чиҳош мегӯяд яке ҳамаша наметиҳад мумкин як хечиша мегӯяд мемонем. яъне ки мебел ҳам хечиша бардор намебарад хай дигарша бухту масъала бо баъзе чиҳош мегӯяд рӯ парои посолствои Америка яъне ки США. хоб фурӯхта мешавад бардор бо нархи 350,000 сомонӣ бо арзон мекунад 350,000 сомонӣ. ҳуҷҷат ҳамаш 100% мегӯяд яъне арзон мекунад ҳам мебелоша қатиш мемонанд. яъне ки зарафшон рӯ парои посолствои Америка. ба кадом то ки маъқул аст рақамошон 100% кор мекунад марамат тамос гирен бо арзонтара мекунанд. баъдон бисёри баъд гап мезанем барои шумо хафа нашавед барои ки меҳнатҳои моро фаҳми шумо фақат хоҳиш кам лайка дар як радо илтимос монен ва имконият бошад агар навори моро дар ватсапи мотор подлица кунен чӣ хонае ки лозим аст нависед албатта ки мемонед агар ёфта мемонед наёфта хафа намешавед фақат сабр кунед ҳамаи хизматҳо барои шумо дастгирира фаромӯш накунед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст баъдон қарор дорад дар шаҳри бохта шаҳри қурғутепа назди донишгоҳ гуфтагааст назди бозори нихи мактаб садиқ. духонага квартира аст баъдон дар шашум ошина қарор дорад 56 квадрати метр ки духонагара мега сехонага кадаги мега соҳибшон ошхона бания кухни дорад ҳуҷҷатҳои квартира мега 100% ҳамаи шароитош муҳайё аст. наздикиш да мегӯяд бозор донишгоҳ бозорчаи нихи ҳама хел чизо ҳаст. фурӯхта мешавад бо нархи 265,000 сомонӣ бо арзонам мекунем мега ба ягон як хонага мега алиш мешавад болоиш пултиянагар мега як хонага кати аз шаҳри бохта алиш мекунем. номерошон номерои вавилон аст кор мекунам ба кадоми то ки маъқул аст занг занем бо арзонтара мекунем мега тоқа одамони харидор марамат тамос гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст баъдро инаш ҳам қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои Каротагинский 3 гуфтагааст соҳибшон пойтахт Каротагинский 3 ҳамин хеле маълумот аст дигаша хотон мегиред квартираи арзон. духонага квартира аст баъдро дар якум ошина қарор дорад 60 квадрати метр. духонага якум ошина 60 квадрати метр. обсве дорад ошхона бания кухни термиз телевизор кондитсионерам дорад баъдро срочно мефурӯша мега бо нархи 170,000 сомонӣ бо муомилаи хубам дорад. баъдро кадомтон агар нафаҳмида бошед маълумотош кам ки бошад марамат хай ремонтош як 60% средняй барои зиндаги кардан 100% мешавад ки духонагай мега соҳибшон. номерошон номерои вавилон аст кор мекунам марамат тамос гирем. шумо дам агар хали квартираҳои фурӯшӣ хонаҳои заминӣ ё ки замини холӣ мошин мағоза техника чизе ки набошад барои фурӯхтан метавонед ки суратҳои оригиналша қатъи маълумотҳои пурраш дар номерои имо ватсап рӯй кунед мо дар видеои оянда инамихе фурӯшда рекламада мегузорем. ин ба 12 хонаи фурӯшии мо пешкаш кардем то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.